бисёриҳо мегӯянд, ки суми зиёд киро куштааст. хуб, насиҳати зиёд киро куштааст? бозам баҳри шумо як шабакаеро тавсия метиҳем. Шабакаи исломӣ аст, ссилкаш дар зери ҳамин видео. ҳатман дар омада обуна шавен, дастгирӣ бикунед. агар мо аз ҳар як шабакаи исломӣ як калимаиро бо худ бигирем, як пандие мо биомӯзем, сатҳи зиндагии мову шумо дигаргун мешавад. мебинем имрӯзҳо дар шабакаҳои беҳаёгию бетарбиягӣ чӣ қадар мардум обуна шуда, чӣ қадар дастгирӣ карда истодаанд. аммо як бародар як шабакаи исломӣ мекушояд, мехоҳад ки баҳри ҳамин ҷавонҳо як панду насиҳате шаваду тарбия ёбанд, аммо дастгирӣ намекунанд. хуб, мо шумо даъвои мусулмонӣ дорем, мегӯем ки мо мусулмон ҳастем, алҳамдулиллоҳ. хуб, ки пас мусулмон бошем, чаро дар шабакаҳои исломӣ нестем? агар касе ки хоҳишманд боша, ссилка дар зери ҳамин видео ҳатман дар омада хай тамошо бикунед. беҳтарин сабтҳои исломӣ ҳаста, иншоаллоҳ барои мову шумо панду насиҳатҳои хубе ҳаста. ссилкаш дар зери ҳамин видео дар омада обуна шавен, дастгирӣ бикунед. бародарони тоҷики худмон ҳастанд. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ ба кулли тамошобинон ва ҳаводорони шабакаи Садои умед. хуб, бародарони азиз, модаре ки дар Мойка кор мекард дар Русия, алҳамдулиллоҳ бо дастгирии бисёри бародарон ба Тоҷикистон баргардондем, омадан. раҳмат ба бародарони бозори Люблино ки билети ҳамин модар харидорӣ карданд ва раҳмат ба ҳамун шахсиятҳое ки дар ҳамин модар хайр карданд. 26,000 чанд рубл шуд. ина хатон бубинед дар ҳамин ҷо. мо ба модар равон кардем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату дӯстони азиз. худованд сарбаланд ва обод бошед. чунон ки ваъда додем, модара пасоста бурдем, номнавис кардем, алҳамдулиллоҳ. ҳамун рӯзи гузашта як ду рӯз пеш буд. ина имрӯз худшу занг задан соатҳои 4 бега ё 3 буд, валло алам, ки мақсад бигиред. дастурашо нависем, алҳамдулиллоҳ ина да мадади рафтаистем. иншоаллоҳ билетша мегирем, суворш мекунем, бо иншоаллоҳ худ мебине ки бо сари баланд модаре ки муҳтоҷ буд, модаре ки дар ҳолати вазмин буд, дар як Мойка кор мекард. алҳамдулиллоҳ ба мақсад сабабаш ҳамо вақаи умед чида мо ёфтемаш. иншоаллоҳ бародарои ина бозори Люблино сум ҷамъ кардан, иншоаллоҳ мегирем, ҳозир роиш мекунем. хай тамошо кунед. ин иншоаллоҳ да мадидам расидем соҳ саломат. парвардигор мегӯяд ки мақсад ҳар як суме ки дар роҳи ман, дар роҳи хайр мешавад, чанд карата ва шумо боз мекарда, яъне ки дар корҳои хайр ҳеҷ гоҳ саркашӣ накунед, ҳама вақт ҳаракат кунед. 1 рублай, 10 рублай, 100 рублай ҳастай дар роҳи худо ба махсус санҷида бароед. авваланш ба бародарон ё ки хоҳарон ё модарон ки ниёзманданд дасти кӯмак дароз кунед. иншоаллоҳ ҳамон қадар бо парвардигор худаш суми шуморо дучанд карда боз мегардонад, иншоаллоҳ. ин иншоаллоҳ да дамадид омадем. соат чанде? 7:25 шав, рӯзи шанбе, иншоаллоҳ. хуб, ина голоси модара гӯш бикунед ки дар инҷо чӣ мегӯяд. салому алайкум додар умедҷон, сози тенҷи саломатият хубай хунагӣ созанд. инама шукри аллоҳи меҳрубон расидам дар душанбе. дина интернет надоштум, якшанбе бисин карда гифта натунистам ба худот омада. ина имрӯз омад ки ба ҳазр ма беташвиш расидам. шукри худо. инама имрӯз ба ғарма омадам. ина имрӯз ғарм омадам, ба ғам да пеш фарзандам расидам. шодию бозӣ дорандам.
وقت خرسند بینیم و همه وقت شادی و بازی کنی الهی پروردگار. سلام علیکم. اینا دادرم اومه جان این همیه خونه ها که 4 متره های پروردگار 1000 سالت کنه اکای بابا جانم ای دولت چه زیاد کنه دستگیریم کره به وطن اومدم. اگر دستگیری میکردی همین خونه چه و میپشوندم و در تریزش میچسبوندم بسیار خوب میشد. خداوند بچه های لبلینا را ای دولت شو زیاد کنه و پروردگاری 18000 ایران خونه اخیرت شو آباد کنه که مرا دستگیری کردن به وطن اومدم. خب رحمت به برادر بابا جان 88 که در یوتیوب شبکه‌اش هست که با دستگیری همه برادر مادر به تاجیکستان برگردوندیم. یعنی که از برادران سوم جمع کردن، خودش رفت بلیط گرفت تا ایروپورت آورد و گسیلش کرد همین مادر. خداوند هر یکی ما و شما را برای صراط المستقیم هدایت بفرماید. در حق ما با دعا باشین. فی امان الله.